қабл аз шурӯи бозиҳои даври сеюм агар мо ба ҷадвали мусобиқа назар андозем, пас мебинем ки ду дастае ҳастанд ки нишондиҳандаи 100% доранд. Инҳо Сорокампания ва Сипар мебошанд, 6 имтиёзӣ. дар ин байн ду дастаи дигар танҳо дар як давр бозиҳои худро доир карда буданд. қаблан бозӣ бо иштироки дастаҳои Сарафшану Сомон баргузор нашуда буд. ва тими Артиш як бохт ва як пирӯзӣ дорад, бо 3 имтиёз дар зинаи панҷуми ҷадвали мусобиқа ҷо гирифтааст. пеш аз оғози ин дидор бошад, Сорокампания пешсафи ҷадвали мусобиқа буд, зеро таносуби голҳояш дар қиёс бо тими Сипари Хуҷанд ҳоло дар оғози мавсим беҳтар аст. онҳо 10 гол зада танҳо 1 гол сар доданд, ҳариф бошад 10 гол зада ба дарвозааш 3 гол сар додааст, яъне дар назар дорам Сипарро. таносуби голҳои дастаи Артиш бошад аслан манфӣ аст, 4/6, 4 гол заданд ва 6 гол ба дарвозаи худ сар доданд. тарҳи 2 гол метавонем бигӯем. Насратшоҳ Исмоилов иртиботро байни бозигарони Сорокампания қатъ кард. фурсати бисёр хуб барои дастаи Артиш, инҷо имконияти беҳтарин ва бубинед ки чӣ гуна ин фурсати хубро аз даст медиҳад Муҳаммадҷон. имкон дошт ҳатто пас ҳам диҳад дар ҳамон лаҳза, аммо ба хулосае омад ки худаш метавонад нуқтаи ниҳоиро гузорад ба ҳамлаи қаблӣ, вале тавре мо дидем зарбаи задаи ӯро дарвозабони тими Сорокампания бартараф кард. аллакай бозигароне ки аз гурӯҳи бозигарони чаҳоргонаи дуюм ҳастанд вориди майдон шуданд дар ҳайати дастаи Артиш. рақами 10 Муҳаммадҷон ки аслан капитани даста аст. боз дар қатори ӯ як нафари дигар ҳам вориди майдон шудааст. ҳоло тавассути канори чап идомаи ҳаракатҳои Насим Шариповро мебинем ва бубинед инҷо чӣ гуна бархурд ба миён меояд. нофаҳмӣ байни бозигарон ҳам ҳаст. Насим Шарипов эътироз баён кард ба амалкарди бозигари ҳариф ва мо шумо такроран ин ҳолатро дида истодаем. бо бозигари бразилии тими Сорокампания каме нофаҳмӣ дошт дар ҳолати қаблӣ Насим Шарипов. ирсоли тӯб бисёр зебо буд ва бубинед ки дар ду ҳолат тӯб ба тир ва сипас ба сутуни дарвоза бармехӯрад, аммо бевосита ба дарвозаи дастаи Сорокампания ворид намешавад. оғози фавқулода зебои ин дидор аз ҷониби дастаи Артиш. ростӣ ман интизор набудам ки айнан ҳамин гуна бо ташаббускорӣ бо фаъолии худ бозиро тими Артиш оғоз мекунад. ва бубинед чӣ тавр фаъол ҳастанд, чӣ қадар имкониятҳо дар ин байн буд, вале то ҳанӯз мо танҳо як голро дидаем. Сабзалиев дар ҳолати қаблӣ аз имконияти худ дуруст истифода бурда натавонист. яке аз бозигарони дигаре ки аз гурӯҳи чаҳоргонаи дуюм вориди майдон шудааст ва хеле хуб ба дастаи Артиш кӯмак ҳам кард дар аввалин лаҳзаҳои дар майдон будани худ. Солиев тӯбро нигоҳ медорад. хуб дар ҳайати дастаи Сорокампания ҳам тавре мо мебинем гурӯҳи бозигарони дигар, махсусан онҳое ки дар оғози рақобати имрӯза дар чаҳоргонаи дуюм буданд,
аз ҷумла Самандар Низомов ва ҳамчунин бозигарони дигар ҳам вориди майдон шуда барои беҳтар шудани натиҷаҳо саҳми худро мегузоранд. як ҳуҷуми бисёр хатарноки дастаи Сорокомпания буд ки пай дар ҳам ду зарба, аввал дифоъгар ва баъдан дарвозабони дастаи ҳариф тавонист ҳамон ҳолатро бартараф кунад. як зарбаи дигар аз дур. Назаров дарвозабони тими Артиш омода ҳам буд баҳри баргардондани ҳамон зарба ва қисман талош кард, зеро ӯ сари вақт дарк намуд ки зарбаи задаи бозигари тими Сорокомпания хато меравад. Некрузидиев каме партофти баландтар ва бо ҳамин тӯба аз майдон берун шуд. қоидаи бӯз вайрон мешавад. бале маълум буд инҷо. муҳаммадҷон дар баробари ҳариф қоидаи бӯзиро вайрон кард. бозигари хориҷии дастаи Сорокомпания Руам Алвеш дар ҳамон лаҳза афтид. бохти ягонае ки Артиш дар оғози мавсими кунунӣ дошт, дар даври гузашта иттифоқ афтод. онҳо аз Истарафшан дар хонаи худ 5-2 шикаст хӯрданд. тавассути таркиборои бисёр хубе аз ин фурсати худ бозигарони Сорокомпания хостанд истифода баранд, аммо тавре мо дидем чунин нашуд. дарвозабон бисёр олӣ бозӣ мекунад. баъд аз иштибоҳи худ зуд ҳамон ҳолатро тавре мо дидем бозигари рақами 17 дастаи Артиш бартараф кард. Сабзалиев. аксулҳуҷуми дастаи Артишро мебинем ва инҷо танҳо аут аст. албатта каме бархурд баъд аз он ки тӯбро аз майдон берун кард Бахтиёр Солиев дида шуд, вале он ҳамчун қоида вайронкунӣ арзёбӣ намешавад. пешдастӣ кард воқеан ҳам Солиев ва пеш аз он ки бозигари ҳариф зарбаи қавитарини худро сӯи дарвозаи онҳо иҷро кунад, он вазъиятро бартараф намуд. артиш дар оғози мавсим рақобати аввалини худро бо ғалаба ҷамъбаст кард. онҳо зидди дастаи амонатбон тавонистанд дар даври якум пирӯз шаванд. дар ҳол баъд аз он ки аз зарбаи кунҷи тӯб ба бозӣ дароварда шуд, як зарбаи дигарро сӯи дарвозаи дастаи Сорокомпания мо шумо дидем, аммо бенатиҷа буд.
ҳайти дастаи сорокампания ки мавсими гузашта қаҳрамони кишвар шуд хело тағйир ёфтааст. ва бубинед ки ин лаҳзаҳо зимни роҳандозии ин ҳамла чӣ фурсати хуберо Руан Алвеш истифода бурда наметавонад. ҳатто он легионерҳои хуби бразилие ки буданд акнун нестанд, махсусан Наказато ки ҳунар ва маҳорати бисёр хуб дошт. ҳоло дигар дар ҳайати дастаи мазкур бозӣ намекунад. вале истеъдодҳои дигаре ки даъват шуданд махсусан аз хориҷи кишвар, онҳо низ таҷриба ва лаёқати баланд доранд. хоҳем дид ки акнун омадани ин бозигарон ба дастаи сорокампания чӣ медиҳад. ғайриношони қоидаи бозӣ дар ин ҳолат дида шуд. ин ҳолат баҳсҳоро ба миён меорад. Насим Шарипов ба ҳар ҳол ман фикр мекунам хато кард, чунки агарчанде бозигари ҳариф ҳам дасти худро гузошта буд, аммо Насим бевосита аз пироҳани ҳариф ва китфи ҳариф дошта ӯро ба замин афтонд ва он ҷо қоидаи бозӣ вайрон шуда буд. тайм-аут гирифта мешавад аз сӯи Пайрав Воҳидов. биёед мо шумо ҳамон лаҳзае ки гол буд бори дигар бубинем. Некрузидиев сараввал зарба зад, дарвозабон Саид Туробиде онро бартараф кард. На, Саид не, балки яке аз бозигарони дигар будааст. Руан Алвеш онро бартараф кард ва баъд аз ин аз имконоти ба миён оварда хеле хуб истифода бурда ба дарвозаи холи гузоштаи ҳариф голи аввалинро равон кард Амирҷон Раҳимов. ва мо шумо тавре мебинем Файзалӣ Сардоров баъд аз ҷарроҳӣ кардан барои тамошои бозӣ ташриф овардааст ва ӯ то кунун тавре маълум аст узви дастаи сорокампанияи шаҳри Душанбе мебошад. хуб, аз вазъияти стандартӣ чӣ гуна истифода мебаранд мизбонон ва баъд аз тайм-аут бо чӣ гуна омодагӣ вориди майдон шуданд? ҳаминам ҷолиб аст. инҷо зарба бисёр қавӣ буд аз ҷониби Руан Алвеш, аммо дарвозабон Назаров тавонист ҳолатро бартараф кунад. таваҷҷӯҳ кунед, як нафар диққати бозигарони дигарро ба худ мебарад, холигӣ ба миён меояд, рост сӯи дарвоза зарба иҷро шуд, вале Назаров тайёр буду ҳамон зарбаро бартараф кард. акнун Идрис Ёров аз дур дарвозаро ба нишон гирифт, вале бенатиҷа. боз як зарбаи дигари бисёр қавӣ иҷро мешавад. Идрис Ёров ин дафъа зарбаро зад. ва саволи асосӣ ин аст ки оё туп ба даст расид ё на. ва аз ин зовияи дид чунин ба назар мерасад ки туп ба даст расидааст, аммо тавре мо дидем Некрузидиев кӯшиш дошт пурра дасташро ба баданаш ҷафз нигоҳ дорад. пайдар ҳам зарбаҳо ҳастанд баъд аз ирсол аз вазъиятҳои стандартӣ, аммо аксари онҳо зуд бартараф мешаванд.
талоши қабли Идрисёров ҳам аслан ҳеҷ натиҷае надод. ва бубинед ки дар ҳамин лаҳзаҳо андаке фориғболии бозигарони дастаи артиш ба чӣ оварда мерасонад. Жоржиньо фурсати бисёр хубро аз даст дод. Жоржиньо Сантос баъд аз ирсоли ҳамдастааш дарҳол дарвозаро ба нишон гирифт, аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуд. ин лаҳзаҳо акнун сармураббии дастаи артиш Муродулло Алиқулов тайм аут мегирад ва Муродулло фикр мекунам дарк кард ки баъд аз он фишорҳои зиёде ки аз ҷониби бозигарони дастаи ҳариф шуд, бояд каме баъзе чизҳоро иваз кунад, дигаргуниҳое ворид намояд ба рафти бозии шогирдонаш. тӯбрабоӣ бисёр хуб аз сӯи бозигарони дастаи артиш буд, аммо дар идома ба танҳоӣ барои Некрӯз Идиев осон набуд то ин ҳамларо бурда ба нуқтаи ниҳоӣ расонад. бори дигар метавонед бубинед чӣ гуна ба ӯ Насим Шарипов пас дод. ҳанам ин ҷо бо як ҳаракати зебо аз легионери дастаи Сорокампания гузашт, вале баъдан маълум буд ки ба тӯб расиданаш бисёр ва бисёр мушкил хоҳад буд. дастаи Сорокампания дар доираи бозиҳои Суперлигаи футзали кишварамон ин ҷо боз як ҳолати дигаре бисёр хатарнок бо иштироки меҳмонон ба миён меояд. Идрисёровро нишон медиҳанд ва шояд маҳз ӯ буд ки ин ҷо ҳолатро бартараф кард. бале ӯ пешдастӣ карду тӯб баъд аз расидан ба ӯ аз майдон берун шуд ва оло автоголро ҳам дидан, аммо аз эҳтимол дур набуд баъд аз ин зарбаи кунҷие ки Насрат Шоҳ Исмоилов иҷро кард. хуб дифоъ карда истоданд дар ин лаҳзаҳо бозигарони тими артиш. агар 2-3 дақиқа пеш аз ҳамон таймауте ки Муродулло Алиқулов гирифт ҳамлаҳои бисёр хатарноки дастаи Сорокампанияро пай дар ҳам шумо дидем. пас ҳоло қисман пешироҳи чунин ҳуҷумҳоро бозигарони дастаи артиш барвақттар гирифта истоданд ва имкониятҳои ҷиддии голзанӣ дар ин байн барои тими мизбон ба миён наомад. Сорокампания мавсимро бо ғалабаи бисёр хубу боварибахш бо ҳисоби 8-1 шурӯъ кард. онҳо дар даври якум дастаи Душанберо бо чунин ҳисоб торумор намуданд. дар ҳамон бозӣ 2 нафар аз бозигарони Сорокампания дубл карда буданд. яке Идрисёров ва дигаре Дос Сантос буд. ва ин тим дӯстони гиромӣ ҷои таъкид аст ки дар даври дуюм ҳам
камёб шуд. дар ҳамин майдон муқобили дастаи сомони донишгоҳи миллӣ бозӣ карданд ва 2-0 онҷо пирӯзиро ба даст оварданд. голҳоро Сунатулло Файзов ва Эрилсон Руан ба ҳадаф расонданд. Самандар Изомов, Бахтиёр Солиев ва худаш акнун кӯшиш дошт то ба ҳамла нуқтаи ниҳоиро гузорад, аммо пеши роҳи ӯро гирифтанд. Баъдан сарбони дастаи Соро компания қоидаи бозиро вайрон мекунад. шумораи қоидавайронкуниҳои бозигарони Соро аллакай ба 4 то расид. ин метавонад хатарноктар бошад, зеро як қоидавайронкунӣ дигар ҳамон ба истилоҳ лимит ё равзанаи муайяне ки то он иҷозат аст бидуни таъини дабл пеналти бозӣ идома ёбад, онро ба нуқтаи ниҳоӣ мерасонанд бозигарони Соро компания. то ин лаҳза 2 дафъа вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи меҳмонон ҳам ба назар расидааст. ва дарвозабон Саид Туробиде пешдастӣ карду вазъияти қаблиро бартараф намуд. хеле хуб ба бозӣ ҳамроҳ шуда истоданд он гурӯҳи бозигароне ки аз чаҳоргонаи дуюм дар ҳайати дастаи артиш ба майдон меоянд. зарбаи хатарноки бозигарони дастаи Соро компанияро қаблан дидем бартараф шуд. кӯшишҳои Руан Сантос бошад чандон ҷолиб набуд, аммо анакнун дар ин вазъият каме дар ҳолати мушкил қарор мегирад. дарвозабони дастаи меҳмон Назаров ба ҳар ҳол вазъиятро бартараф кард. аз нигоҳҳои Пайрав Воҳидов ҳам фикр мекунам шумо хеле хуб дарк мекунед ки он низ аз рафти бозӣ ва натиҷае ки шогирдонаш нишон медиҳанд ин лаҳзаҳо умуман розӣ нест. нагузашт то ба Насратшоҳ Исмоилов ва аксул ҳуҷуми дастаи Соро натиҷа намедиҳад, зеро Назаров боз як сейви дигари муҳимро ба қайд гирифт ва бениҳоят зарбаи маҳкаму қавиро ин лаҳзаҳо мову шумо бо иштироки бозигари дастаи артиш дидем. ба танҳои кӯшишҳои бозигари дастаи Соро компания яъне Идрис Ёровро мо аз канори чап болотар дидем. гарчанде зарбааш сӯи чаҳорчӯби дарвоза буд, аммо дарвозабон пешдастӣ карду Назаров ҳамон вазъиятро бартараф намуд. хуб бибинед, то анҷоми вақт ҳам дар нимаи якум ҳоло хелои дигар фурсат ҳаст ва намон 4 дафъа қоидаи бозиро вайрон кардани бозигарони Соро компанияро мо беҳуда болотар таъкид накардем. тақрибан дар нисфи вақти нимаи якум аллакай онҳо 4 бор қоидаи бозиро вайрон карданд ва ин қоидавайронкунии панҷум аст. қоидавайронкунии панҷум аст зидди Насратшоҳ Исмоилов
ба ин тартиб мо шумо вайроншудани қоидаи бозиро дидем. Дар маҷмӯъ акнун шумораи онҳо ба 5 расид ва хатои баъдии дастаи соро компания метавонад боиси муҷозот дода шудани онҳо тавассути дабл пеналти шавад. Солиев Идрисиёров зарбаи ӯро дарвозабон баргардонд. дарҳол Идрис баъд аз қабули партофти ҳамдастааш кунҷи наздикро ба нишон гирифт. ҳамун зарбаи задаи ӯ тавре мебинед бартараф карда мешавад. ва зимни роҳандозии ин ҳамла чӣ зарбаи хатарноке буд аз сӯи Идрисиёров. бубинед ба таври ногаҳонӣ то ҷое зарбаҳоеро иҷро карда метавонад Идрисиёров ки барои дарвозабон ҳатман мушкилиҳои бузург эҷод мекунад. ва бозигари дастаи артиш ҳоло кӯмаки тиббӣ лозим аст. ин капитани даста аст. бозигари рақами 10 Муҳаммадҷон. албатта киёсеваш ҷиддӣ нест. бозиро ҳатман давом дода метавонад. то миёнаи майдон омад Насратшоҳ Исмоилов, аммо ҳангоми пас додан иштибоҳ кард. ба ҳар ҳол хавфу хатарро қисман ҳам бошад дур карданд бозигарони дастаи артиш ва тадриҷан фишор аз ҷониби соро компания бештар мешавад. ҳаракате ки аз ҷониби Насим Шарипов буд, як нав нишон додани анамон эҳсосоташ боиси хандаи бозигари дастаи ҳариф шуд. як зарбаи дигарро ҳам мо мебинем. Самандар Исомов дар лаҳзаи қаблӣ зарба зад. Насим Шарипов бошад ба назди ӯ меояду вобаста ба ҳамон ҳолати қаблӣ суҳбат мекунад. ишораи Насим Шарипов фикр мекунам шумо хеле хуб дарк кардед. ӯ мегуфт ки онҷо ягон қоида вайронкунӣ аз сӯи ӯ набуд.
тавре мебинем Ризомов иштибоҳи худро худаш ҷуброн кард. Бахтиёр Солиев ва зарбаи бениҳоят қавию дарвозабон хеле олӣ ҳаракат дорад. Инҷо боз ҳам як шонси дигар. Ин бор акнун яке аз дифогарони дастаи артиш ҳолатро бартараф кард. пайдар ҳам бубинед чӣ гуна хавфу хатар ба миён меояд, чӣ қадар вазъиятҳои бисёр ҳам хуби голзаниро бозигарони Сорокомпания кӯшиш доранд ба миён оранд. Ба ҳар ҳол дар қиёс бо бозиҳои қаблӣ нимаи аввали дидори имрӯза нисбатан сусту заиф сипарӣ шуда истодааст бо иштироки бозигарони Сорокомпания. аммо аз эҳтимол дур нест тадриҷан махсусан дар қисми дуюм онҳо фаулеро давом медиҳанд ва ташаббускори асосӣ натиҷаи хуби оянда будани худро нишон ҳам медиҳанд. тӯб аз майдон берун шуд. Идрисиёров ба пурраги тӯб дар ихтиёри бозигарони Сорокомпания аст. пешроҳи зарбаи Идрисро Некрӯз Идиев гирифт. ва аз вазъияти стандартӣ боз ҳам ирсоли бисёр ҷолиби тӯб як бора ба канори муқобил он ҷое ки Самандар Ризомов буд, вале тавре дидед зарбаи ӯ хело баланду ноаниқ рафт. довар рафти бозиро манъ мекунад. ба андешаи онҳо тӯб ба даст расидааст. биёед мову шумо каме интизор шавем ва баъд аз дидани саҳнаҳои такрорӣ хулосаи ниҳоии худро барорем. тӯб аз пой баъдан андаке расиш ба даст дошт, вале дар ин гуна мавридҳо воқеан ҳам қарори баровардаи довар баҳсҳоро ба миён меорад. боз ҳам аз дур зарбаи бисёр қавиро мебинем. ин бор Самандар Ризомов заминнокӣ дарвозаро ба нишон гирифт, вале бенатиҷа. сипас саросемагии бозигарони дастаи Сорокомпания бар зарари худи онҳо кор мекунад. тӯбрабои бисёр хуб аз ҷониби бозигарони дастаи Сорокомпания буд, аммо паси баъдиро тавре мо дидем хато иҷро карданд ва инак қоидаи бозии бори шашум вайрон мешавад. дар баробари капитани дастаи меҳмон Муҳаммадҷон қоидавайронкунӣ аз сӯи легионери дастаи Сорокомпания Роан Сантос буд. як бори дигар метавонед бубинед. бале, ҳарифро пешбод дода афтонд Роан Сантос. ин боиси қоидавайронкунии шашуми бозигарони Сорокомпания мешавад. корти зард ҳамчунин ба Бахтиёр Солиев. баҳсҳо тезу тун шуданд. норозигии бозигарони Сорокомпания дида шуд, вале ин ҳама ҳеҷ самаре намеоранд.
дабл пенальти таъин шудааст. ҳоло тавре мебинем Насратшоҳ Исмоилов зарба мезанад. дарвозабон баргардон. зарбаи дуюм бошад аз сӯи Сабзалӣ. Сабзалиев буд ки пеши роҳи он ҳам қисман гирифта шуд ва туп бо ҳамин аз пои бозигари дастаи Сорокомпания аз майдон берун мешавад. зарбаи Насратшоҳ Исмоиловро Саид Туробиде тавонист бартараф кунад. инак боз як зарбаи дигар. хуб ба Самандар Ризомов ҳам корти зард нишон додааст довар. инро ҳам бояд фаромӯш накунем. боз чӣ ҳолати нофаҳмо ба меён омад дар ин байн. мо ҳоло мебинем хуб агар анамон бархурди қаблиро ки барои мо шумо нишон доданд аҳамият дода бошед, шояд боз ҳам ишора ба он буд ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст. баҳсҳо бисёр тезу тунд мешаванд, нофаҳмиҳоам ба миён меоянд ва мо каме дигар мунтазир мешавем ки дар ниҳояти кор хулосагирии довар чӣ гуна хоҳад буд. хуб туп ба бозӣ дароварда шуд. аслан дар ҳамон вазъият қоида вайронкунии бозигари дастаи артиш ба қайд гирифта мешавад аз ҷониби доварон, на қоида вайронкуние ки баръакс бошад. зарбаи бисёр хуб ва инак ҳисоб баробар 1-1. Жоржиньо ишора карда истодааст ба оне ки инҷо ман ҳастам ва ман ҳастам ки ҳисобро баробар мекунам. аслан барои баргардондани ин вазъият шояд ҳолат он қадар мушкил набуд, вале каме нофаҳмӣ ба миён омад бо иштироки бозигарони дастаи артиш ва мо шумо бо ҳамин мебинем ки инҷо ҳисоб баробар мешавад. ҳатман саҳнаҳои такрориро баъдан барои мо нишон медиҳанд. Некрузидиев қариб буд тӯбро аз даст диҳад. дарвозабон Назаров пештар баромада боз тӯбро ба пеш равон кард. Идиев зарбаи ӯ ва дарвозабон Саид Туробиде онро бартараф мекунад. хуб бори дигар метавонед бибинед оҳистак аз паҳлӯи Насратшоҳ Исмоилов тӯбро гузаронду баъдан зуд шитофт ба самти тӯб. Жоржиньо ва ниҳоятан тавонист дар ҳамон лаҳзаи қаблӣ ҳисобро баробар кунад. инҷо акнун зарбаи навбати бозигари дастаи Соро тавре мебинед натиҷа намедиҳад. мисли мавсими гузашта имсол ҳам дар ҳайати дастаҳои иштирокчии Суперлигаи футзали Тоҷикистон на зиёда аз 4 легионер метавонанд қарор дошта бошанд, вале дар рафти бозӣ девиста дар майдон то 3 нафари онҳо мумкин аст ҳунарнамоӣ кунанд. мас аз ин рӯ мо
як нав ҳаятҳои омехтаро мебинем дар рафти бозиҳои суперлигаи футзали кишварамон. агар 2 нафар аз хориҷ бошад, ҳатман 3 нафар дигар аз Тоҷикистон ё баръакс. ҳамин гуна вазъиятҳо дида мешавад. хуб ҳастанд тимҳое ки дорои легионерҳои таҷрибаи баланд нестанд, вале бо вуҷуди ин дар равзанаи гузариши тобистона боз имконият мешавад то ҳайъатҳо қавӣ карда шаванд. як дабл пеналти ба ҳар ҳол ба миён омад, аммо аз он Насратшоҳ Исмоилов тавре гуфтем истифода бурда натавонист. ҳоло агар боз як қоидавайронкунии дигар аз ҷониби бозигарони Суро компания ба миён ояд, шояд мо бори дуюм таъини дабл пеналтиро ҳам бубинем. сониҳои ба шумор боқӣ мондаанд. ба ҳар ҳол то анҷоми вақт ва бубинед чӣ бархӯрди шадиде буд инҷо ва ин ҳама баҳсу мунозираҳо боиси нофаҳмиҳои калон мешавад байни Муҳаммадҷон, капитани дастаи Артиш ва Бахтиёр Солиев. аз чӣ сар зад ин нофаҳмӣ? аз оне ки баъд аз афтидани Жоржиньо каме рафтори ғайриварзишӣ нисбати ӯ сурат гирифт. ана ҳаминҷо меафтад ва Муҳаммадҷон болои сари ӯ омада баҳсу мунозираҳои зиёде мекунад. хуб, корти зард ба Муҳаммадҷон нишон дода шудааст. бояд ором бошад ин бозигар. пеш аз ҳама ҳам эҳтироми ҳарифро бидонад ва муҳимтар аз ҳама эҳтироми худро. чунки як амали ноҷо, як сухани нодуруст дар ин гуна мавридҳо хашму ғазаби ҷониби рақибро метавонад ба вуҷуд орад. мутаассифона дар рақобатҳои футзали кишварамон ин чиз пайваста дида мешавад. як зарбаи дигар аз дур. ҳоло бубинед як сонияи дигар боқӣ мондааст то анҷоми вақт дар нимаи аввал. ҳамлаи ташкил кардаи бозигарони Артиш бошад, натиҷа надод. бо ҳисоби мусовӣ 1-1 даставо ба танаффус мераванд, аммо хело як бозии ҷолибу диданиро дар нимаи якум барои мо пешниҳод карданд. умедвор мешавем ки ҳамин гуна шиддатнокии баланд, ҳамин гуна бозии ҷолиб дар қисми дуюм низ барои мо манзур мегардад. бисёри сипос мегӯем ки то кунун моро ҳамроҳӣ кардед. ҳатман дар қисми дуюм бозам умедворем ки дар назди экранҳои телевизион хоҳед буд то қисми дуюмро якҷо бо мо тамошо кунед.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به مجمع ورزشی دانشگاه ملی تاجیکستان، جایی که دو دسته پایتخت در دایره رقابت‌های دوره سوم سوپرلیگای فوتبالی تاجیکستان با هم نیرو سنجیده ایستادند. بعد از خاتمه قسم یکم حساب 1-1 است. خیلی یک دیدار جالب بود. دیدنی رو هم کلوب مرکزی ورزشی ارتش مقابل سورو کمپانیا، یکی از فاوریت‌های اساسی مسابقه، پیشنهاد کرد و ما طور دیدیم در نهایت کار نیمه یکم با حساب 1-1 جنبست شد. خوب، با شروع قسم دوم باز هم به هیئت‌ها توجه خواهیم کرد دوستان گرامی و در مورد آن میگوییم که کیها باز در 5 گونه اول در هیئت دسته ها وارد میدان شدند. سعید تورابیدی در خط دروازه دسته سورو کمپانیا است. ادریس یوروف همچنین ما طور میبینیم از دقیقه اولی قسم دوم سمندر ریزوموف اکنون رقم 17 در میدان است و در قطار آنها بازیگرانی خارجی روان الویس و بازیگری دیگر جورجینیو حالا رقابت رو شروع کردند. 5 گونه اول طور میبینید در خصوص با قسم یکم اندکی وصل شد. تنها سمندر ریزوموف به جای بختیار سولیف اینجا به میدان برآمده است. در هیئت دسته ارتش هم چنین دیگرگونی دیده می شود نظر به آن 5 گونه که در اول بازی را شروع کردند. نظرف در خط دروازه است. در هیئت این تیم رقم 5 نصرشو اسماعیلوف، همچنین امیر جان رحیموف رقم 7، نکروز ایدیف رقم 12 و نسیم شریپوف رقم 14 حالا در میدان هنرنمایی دارند. سرمربی دسته مذکور مرادولو علی قولوف است. سرمربی دسته سورو کمپانیا باشد پیرو واحدوف. از هیئت دسته ارتش گل رو امیر جان رحیموف به هدف رساند و طور ما دیدیم گل جوابی دسته سورو کمپانیا رو جورجینیو مربوطی نام خود کرد. خیلی یک بازی پرشدت و پر از حوادث گوناگون بود. نیمه اول بحث و مناظره ها، نافهمی ها، قاعده ویرانکنی های زیاد به میان آمد. علاوه بر این البته خود بازی هم بسیار جالب دیدنی بود. وضعیت های خطرناکی زیاد را بازیگران هر دسته با وجود می آوردند. کاپیتان دسته ارتش حالا در میدان است. اصلا این بازیگر از گروه دومی چهارگانه بازیگران این تیم به حساب می رود و ببینید چه فرصتی خوبه رو ادریس یوروف استفاده کردن نتوانست. ترکیب روی بسیار زیبا و دیدنی بازیگران سورو کمپانیا رو ما و شما در لحظه قبلی دیدیم و ادریس یوروف با یک ضربه خواست به این هجوم نقطه گذارد، اما ضربه زدش از پهلوی دروازه گذشته از میدان بیرون شد. در بازی یکمی که دایر کرده بود تیم سورو کمپانیا، اونجا بهترین بازیگر از ادریس یوروف انتخاب شد. جای یادآوری است که این بازیگر دیگر باره به هیئت دسته سورو کمپانیا برگشت بعد از آنکه یک مدت در کشوری ازبکستان بازی میکرد. جایزه بهترین بازیگر رو در رقابت با تیم دوشنبه دریافتیم. ادریس یوروف به دست آورد. در برابر آن که چند از بازیگران بسیار با تجربه رو تیم ارتش در این موسم به هیئت خود جلب کرد، همچنین دیده می شود که استعدادهای جوان در هیئت این دسته هستند و باز کوشش میکنند با سرقل بودن هنر و مهارت خود در ادامه و بازیگرانی مهمترین باشگاه خود تبدیل یابند سر اول و سپس حتما برای دعوت شدن به تیم ملی کشور تلاش ورزند. اکثر همین گونه ضربه ها که از مسافه دور اجرا شده ایستادند در رفت بازی موزه طور میبینید خطا میروند.
зарбаи навбатӣ ҳам аз дур иҷро шуд, аммо худатон дидед чӣ гуна ҳамон зарба дар лаҳзаи қаблӣ хато рафт. ҷои ёдоварист ки оғози бозиро тими артиш бисёр олӣ шурӯъ кард. ғайр аз голе ки онҳо ба ҳадаф расонданд, зимни як ҳуҷуми ташкил кардашон як дафъа тӯб ба тири дарвоза, дафъаи баъдӣ ба сутуни дарвоза бархӯрда буд. яъне бо боварӣ мо метавонем бигӯем ки то ҷое намонбозӣ бисёр ҷолибу дидани тими артиш дар оғози ин рақобат барои ҳариф низ ғайриинтизор буд ва ҳолатҳое буданд ки чунин ба назар расид дастаи бисёр бо таҷрибаи Сорокомпания дасту по хӯрда шудааст. аммо тадриҷан махсусан баъд аз дақиқаи 15 вазн ба эътидол даромад дар нимаи якум. онҷо бартариро бештар тими Сорокомпания ба дасти худ гирифт. дар ниҳояти кор онҳо ҳисобро дар поёни қисми аввали бозӣ баробар ҳам карданд. аз як дарвоза ба дарвозаи дигар зарбаро дидем. акнун партофтро мебинем. муҳаммадҷон пешдастӣ мекунад ду тӯбро аз майдон берун мебарорад. дарвозабони тими артиш дар рафти нимаи якуми рақобат хеле ҳунарнамоии ҷолиб дошт. чандин вазъиятҳои хатарнокро бартараф кард. ба ростӣ фикр мекунам шумо ҳам бинандагони гиромӣ шояд бо дидани ҳунару маҳорати чанде аз бозигарони дастаи артиш дар оғози ин мавсим ба ҳайратам афтодед. вале истеъдодҳо ҳастанд дар ҳайати бошгоҳии дигари футзали кишварамон. фикр мекунам мураббиёни дастаи ҷавонону мунтахаби кишвар ҳатман ба чеҳраҳои дигар, ба онҳое ки шавқу иштиёқи бузург доранду бо як ангезаи бузург майдондорӣ мекунанд, таваҷҷӯҳ хоҳанд кард. инҷо тӯб аз майдон берун шуд. каме бо суръаттар партофти тӯб ба канори рост сурат гирифт. ва зарбаи бисёр хатарнок аст дар ин лаҳзаҳо, аммо дарвозабон онро бартараф мекунад. сипас мо тавре мебинем бори аввал дар нимаи дуюм қоидавайронкунӣ дида шуд. паси хато аз сӯи Солиев буд. тӯб аз майдон берун шуд. аут ба нафи дастаи артиш. агар аҳамият дода бошед, нисбатан дар ҷараёни қисми дуюми рақобат вақт каме тезтар чунин ба назар мерасад ки ҷараён дорад. дар ин ҳолат қоидавайронкунӣ набуд, мегӯянд доварон. зарбаи навбатии бисёр қавии Идрисёров, аммо дарвозабон Назаров дар мавқеи худ устувор асту ин зарбаро ҳам бартараф карда тавонист.
бо пеши роҳи ин ҳамла гирифта шуд. Жоржиньо, Руан Алвеш, тубро нигоҳ медорам бозигарони Сорокампания, Солиев ва паси хатои навбатӣ аз сӯи ӯ. тавре болотар таъкид кардем дӯстони гиромӣ, Сорокампания ҳоло аз ҷумлаи пешсафони асосӣ дар суперлигаи футзали кишварамон аст. баъд аз ду даври аввал онҳо 6 имтиёз доранд баробар бо Сипар, аммо аз ҳисоби таносуби голҳо маз Сорокампания аз Сипар болотар меистад ва дар ин байн Артиш бо 3 имтиёз дар зинаи панҷум қарор дорад. мавсими имсола дар рақобатҳои мусобиқаи суперлигаи футзали кишварамон аз ду марҳилаи асосӣ ва баъдан плей-офф иборат аст. ҷои таъкид аст ки дар плей-офф вобаста ба он натиҷаҳое ки доштанд тимҳо боз наднамоии худро тимҳое ки дар қисми болои ҷадвал ҳастанд муқобили дастаҳои қисми поёнӣ шурӯъ мекунанд ва ҳамин гуна роҳ то ба финал маълум мешавад ва киҳо то сабқати ҷамъбастӣ рафта мерасанд. инро ҳам баъдан маълум хоҳем кард. рақобатҳо 6 май шурӯъ шуданд ва моҳи ноябр тибқи нақша бояд ҷамъбаст шаванд. дар ин байн вобаста ба рӯзҳои фифа албатта танаффусҳои муайян пешбинӣ шудааст. инҷо боз як талоши дигари бозигарони дастаи Артиш барои зарбазанӣ аз сӯи Насим Шарипов буд ва тавре мо мебинем ҳолати қаблӣ бартараф карда шуд. на тӯб наомад то Некрузидиев, вагарна хуб фикр карда буд Насратшоҳ Исмоилов. ҳуҷуми ҷавобии дастаи Сорокампания ва пайдар ҳам ду зарба бартараф мешавад. инак кӯшишҳои ҳам Жоржиньо, ҳам Баҳодур Солиев ва ҳам Идрис Ёров натиҷа надоданд. Ран Алвеш бозиро ором карда метавонад. дар ҳамин бозигаре ки баъси дифоъгари охир бештари вақт ҳунарнамоӣ дорад ва ин таҷрибаву ин касбияти баландаш ба даста хело кӯмаки зиёд ҳам мерасонад. яъне саросема нест, дарк мекунад дар кадом лаҳза чӣ кор карданро Ран Алвеш ва бо чунин як хунсардиву оромӣ хосае ки дорад дар роҳандозии ҳамлаҳо. бубинед чӣ гуна фаъолона иштирок мекунад ӯ ва зарбаи задаи Жоржиньо бошад. ҳамон тавре мо шумо дидем дар ин ҳолат қариб буд ба гол ҳам оварда расонад. вайрон шудани қоидаи бозӣ инҷо бар ало қоида вайронкунӣ буд. корти зард ҳам ҳаст ҳамчунин ба Идрис Ёров.
اعتراضی مرادالله علیقولوف رو ما و شما میبینیم و نسبت عملکرد قبلی که از سوی ادریس یوروف بود اعتراضی خود رو بیان کرد. به اندیشه او بعد از کارت زرد قبلی ادریس یوروف باز در همون حالت قاعده بازی رو ویران کرده است. اما داوران طور میبینیم در این بابت نظری دیگر دارند. идома меёбад ҳамлаи дастаи сорокампания нисбат ба қисми аввал албатта хело тафовут дорад бозии онҳо. идрис ёров дар ин вазъият акнун тавре мо мебинем тӯбро аз даст дод. бале аут ба нафи дастаи артиш аст, зеро дар охир тӯб ба бозигари сорокампания расида буд. партофти бисёр хубу хатарнок аз сӯи солиев аз канори рост, аммо тавре дида шуд тӯб аз байни ҳам бозигарони артиш ва ҳам бозигарони сорокампания гузашта аз майдон баромад. акнун тайм-аут гирифта мешавад. сармураббии дастаи артиш муродулло алиқулов инҷо тайм-аут гирифт. хуб дӯстони гиромӣ, акнун бармегарданд дастаҳо ба майдон. идомаи рақобатро хоҳем дид. тақрибан 10 дақиқаи дигар боқӣ монд аз қисми дуюми дидори дастаҳо ва ҳоло дақиқаи 31-уми бозӣ дар маҷмӯъ ҷараён дорад. самандар изомов қариб ба иштибоҳ роҳ диҳад ва баъд аз ин ба саид туробиде бархӯрд бозигари ҷавони дастаи артиш амирҷон раҳимов. муҳаммадҷон паси ӯ ба амирҷон раҳимов. ҳамин ду бозигари ҷавон дар баробари ҳамтимони бо таҷрибаи худ некрузидиев ва ҳамчунин насратшоҳ исмоилов тахтараш дар чаҳоргона вақте дар якҷоягӣ ҳаракат карда истоданд. як кӯшишҳои муайяне доранд барои кӯмак расонидан ба тими худ. фурсати бисёр хуб аст, аммо ин имконият аз даст меравад. сараввал зарбаи задаи насратшоҳ исмоиловро дарвозабон саид туробиде бартараф кард. баъдан саросема шуд насратшоҳ ва бисёр як партофти қавиро ба канори рост иҷро кард. дар ҳоле ки агар оҳистатар пас медод шояд имконияти беҳтари задани зарба ҷониби дарвозаи ҳариф барои ҳамдастааш пайдо ҳам мешуд. аммо онҷо тӯб танҳо аз майдон берун рафт.
خوبی وضعی بازیگران در هر دو دسته حالا دیده می شود، یعنی در نظر داریم زود از چهارگانه دویم با بازی همراه شدن نفران دیگر را فرصتی به نهایت خوبه را سمندر ریزوموف استفاده کردن نتوانست تا با آخر مبارزه جدی دیده می شود. اوت با فایده دسته سورو کمپانی است. ضربه از کنار چپ اجرا کرده جورجینیو سانتوس در لحظه قبلی نتیجه نداد. خیلی خوب فکر کرد نکروزیدیف و سری وقت توانست توپ را از میدان بیرون برد. سولیف، پاسیو، روان آلوش و این ضربه برطرف می شود. یکی از دیفاگرانی دسته ارتش تورد در لحظه قبلی پیشیروی ضربه روان آلوش رو گرفت، اما اکنون اینجا پیشین ضربه ادریس یاروف رو کسی گرفته نمیتواند. به نهایت ضربه محکم و قوی در دقیقه 33 بازی و حساب با همین 2-1 می شود. ادریس یاروف با ضربه محکم و دروازه‌کوب خود طور ما و شما دیدیم حساب رو 2-1 کرد. و این هم گروهی مخلصان اشدی دسته سورو کمپانی است که شادی و خرسندی میکنند. حتما از اول تا با آخر باید ببینیم. پرتافتی توپ از سوی سمندر ریزوموف هم دقیق و جالب بود و در نهایت کار ما و شما طور میبینیم این هجوم با چنین یک ضربه هدفمندانه ادریس یاروف به نقطه نهایی خود رسید. امکانیت های گلزنی در قسم دوم البته با اشتراک دسته سورو کمپانی بیشتر بود در قیاس با حریف. ارتش در نیمه اول فرصت های خوبی گلزنی رو درست استفاده نبرد، مخصوصا همون هجوم هایی که گفتیم بعضا وقت دو سه امکانیت در رفت یک حمله برای شاگردان مرادلو علی قولوف به میان آمده. بازیگر جوانی دیگر در حتی دسته ارتش تحت رقم 9 شاروپوف به میدان برآمده است. اینجا فرصتی نوبتی اکنون برای سمندر ریزوموف، اما ضربه زده او را دروازه‌بان حریف نظرف برطرف کرده توانست. و در همین لحظه ها اکنون دوستان گرامی ما و شما شاهد گل سوم دسته سورو کمپانی میشویم. دقیقه 34 رقابت سمندر ریزوموف حساب رو 3-1 میکنه. پایدر هم گل ها روحیه دسته حریف رو هم میشکند. در این گونه لحظه ها باید چنین حالت رو
мо фаромӯш накунем. таъсири равонӣ бисёр ҷиддӣ хоҳад гузошт ба рӯҳияи бозигарони дастаи артиш. иштибоҳе ки буд, бубинед аз чӣ сар зад. Некрузидиев ҳангоми пас додан хато кард ба Насим Шарипов. Ризонов бошад тӯбро рабуду ҷониби дарвоза рафт ва аз паҳлӯи Назаров ба дарвоза тӯбро равон кард. мо интизори он ҳастем ки дар посух ба ду голи сардодаи худ чӣ вокуниши назаррасе нишон медиҳад тими артиш, зеро дар умум агар ҳам қисми дуюмро бигирем ва ҳам баъд аз голҳои сардодаашон вазъиятҳои хатарноки ҷиддиеро шогирдони Муродулло Алиқулов ба вуҷуд оварда натавонистанд. қариб буд дар фишор овардан тӯбро гирифтан комёб шаванд бозигарони дастаи артиш, аммо аз уда ин кор набаромаданд ва баъдан як дарҳамбарҳамӣ дар дохили ҷаримагоҳи онҳо буд ки ин вазъияти мушкилро Насратшоҳ Исмоилов як илоҷ карда баъдан бартараф ҳам кард. тавра мебинед дар лаҳзаи қаблӣ тӯба аз майдон берун шуд. аут ба фоидаи дастаи Соро Компания аст. хуб, Муродулло Алиқулов корти зард мегирад. барои мо маълум нашуд ки барои кадом ҳолат, аммо аз эътирозҳо ва суханҳои ба забон овардааш маълум буд ки шояд онҷо каме танишҳои лафзӣ ба миён омаданд ва нофаҳмиам аз ҳамин ҷо сар задааст. ҳуҷуми навбатии бисёр ҷолиберо боз ҳам Соро Компания ба роҳ мемонад, аммо Жоржиньо Сантос зимни иҷрои зарбаи ниҳоӣ чандон комёб нашуд. Руан Алвеш ва Жоржиньо Сантос дар маҷмӯъ баҳри нишон додани як бозии устувор ба тими худ хело кӯмаки зиёд расонида истоданд. зарбаи бисёр хатарноки Идрисёров ва дарвозабон сари вақт пеши роҳи ин зарбаро гирифт. дар рафти бозии имрӯза тавре гуфтем Назаров хело ҳунарнамои хуб дошт. дарвозабони дастаи артиш аммо пеши роҳи чунин зарбаҳои маҳкаму қавиро гирифтан барои ӯ ҳам осон нест. дақиқаи 36-ум ҳисоб дӯстони гиромӣ 4-1 мешавад. хуб, дар 4 дақиқаи охир дар маҷмӯъ 3 гол зад тими Соро Компания. дутои онро Идрисёров ба ҳадаф расонд ва бо ҳамин ҳисоб тавре мебинед акнун 4-1. бори дигар таъкид мекунам, нимаи якуми бозӣ чандон осон сипарӣ нашуд барои дастпарварони Пайрав Воҳидов. вале дар қисми дуюм онҳо тавонистанд хело дигаргунӣ ва пешравиҳои назаррасеро ба вуҷуд оранд ва бо ҳамин мову шумо
дида истодаем натиҷа ҳам чӣ гуна зуд иваз мешавад. солиев гузариши хуби ӯро мебинем. ҳисоб 5-1. акнун ин расман торумори дастаи артиш аст дӯстони гиромӣ. ва бубинед дар оғози дақиқаи 37 боз як голи дигарро мо дида истодаем. ин голро Жоржиньо Сантос ба ҳадаф мерасонад. бозигаре ки қаблан ҳисобро дар нимаи якум баробар карда буд. гузариши Бахтиёр Солиев албатта нақши боризу арзанда дошт дар ин гол. ва маҳз ӯ бо чунин гузариши худ ба ҳеҷ кадоме аз футзалбозони ҳариф имкон надод то пешроҳи ӯро бигиранд. пас ҳам дақиқ ба Жоржиньо Сантос иҷро мешавад. дарвозабон самти муқобили худро баргашта маҳкам карда натавонист ва ҳисоб 5-1. Некрузидиев осеб гирифтааст. ҳоло ба ӯ кӯмаки тиббӣ мерасонанд. баъд аз осеб гирифтани якбора чанд бозигари тими артиш ҳоло кӯмаки тиббӣ ба онҳо расонида шуд ва рақобат ҳам бо иштироки дастаҳои мазкур акнун идома меёбад. хуб маълум аст камтаҷрибагии бозигарон дар ҳайати дастаи артиш дар ин гуна мавридҳо аз худ дарак медиҳад ва муҳимтар аз ҳама онҳо устуворона дар хатти дифои худ бозӣ карда натавонистанд. вақте онҳо фаъол буданд ва фишори доимӣ буд дар нимаи якум сӯи дарвозаи Сорокампания, бубинед Сорокампания танҳо як гол ба дарвозааш сар дод. ин аз устуворӣ аз нисбатан бо як назму низоми муайян бозӣ кардани онҳо дарак медиҳад. вале вақте фишорро худи Сорокампания зиёд кард, имкониятҳои голзанӣ бештарро ба вуҷуд овард, артиш устуворона дар хатти дифоъ бозӣ карда натавонист. мушкилиҳо сар заданд, холигиҳои зиёдеро гузоштанд барои ҳариф ва бозигарони Сорокампания аз имкониятҳои худ оқилона истифода бурда дар дигар кардани ҳисоб зуд комёб шуданд ва мо шумо тавре мебинем. дар умум 4 гол дар 5 дақиқа дар фосилаи байни дақиқаҳои 33 то 37 ба қайд гирифта шуданд. 33-34 баъдан 36-37 мо голҳоро дидем. бо ҳамин ҳисоб 5-1 шуд. то он лаҳза баробарӣ буд 1-1 то дақиқаи 33. акнун то анҷоми вақт дар қисми дуюм тавраймнед каме бештар аз 2.5 дақиқаи дигар боқӣ мондааст, вале дар рафти дақиқаҳои боқимонда чизеро иваз кардан амри маҳол аст барои дастаи артиш.
пас ба канори чап, аммо инҷо бозигари ҷавони дастаи артиш ки бо рақами 9 бозӣ дорад, Шаропов тӯбро нигоҳ дошта натавонист. фурсати бисёр хуб, Самандар Ризомов, аммо пеши роҳи ин зарба гирифта мешавад. ва бубинед аз зарбаҳои кунҷӣ рост ирсоли тӯб ба самти яке аз бозигарон чӣ гуна хубу дақиқ иҷро мешавад ва пайдарҳам баъд аз ҳамин гуна вазъиятҳои стандартӣ мо ҳатман зарбаи қавитарини бозигари дастаи Сорокомпанияро сӯи дарвозаи ҳариф мебинем. маҳз бо ҳамин гуна усул як голи бисёр зебоу дидани Идрисёров дар ин дидор ба ҳадаф расонида шуд ва фикр мекунам ҳамон голе ки ҳисобро 2-1 кард аслан боис бар он гардид то дастаи Сорокомпания эътимод ва бовариро ба худ бештар кунаду он боиси гӯем як нав шикастани рӯҳияи бозигарони дастаи артишам шуд, зеро гол худаш бевосита зебоу диданӣ буд. вақте аз зарбаи кунҷӣ Самандар Ризомов тӯбро ба бозӣ даровард ва баъдан мо тавре дидем дар ҳамон лаҳза Идрисёров ба ҳуҷум нуқта гузошта буд. хуб, талошҳои охири дастаи артиш бад нест, ду имконият ба миён омад. дар ин байн ҳатто бубинед маҷбур карданд то бозигарони мизбон хато кунанд, вале фурсатро дуруст истифода бурда наметавонанд бозигарони дастаи артиш. тӯб дар майдон боқӣ мондааст, зарбаи бисёр ҳам қавии Самандар Ризомов, аммо хело баланду ноаниқ. бори дигар мебинем, бале тӯбро дар болои хат нигоҳ дошта тавонист Самандар ва баъдан ҳуҷумро давом дод. то поёни ин дидор вақти зиёд ҳам боқӣ намондааст. Сабзалиев, Асадшоҳ Исмоилов, тӯб дар ихтиёри Самандар Ризомов аст. оромона ҳамларо бо иштироки бозигарони дигари тимаш, махсусан бозигарони ҷавоне ки ҳоло ба майдон омаданд, Самандар Ризомов хост давом диҳад. дар ниҳояти кор мо акнун мебинем ки тӯба аз пои бозигарони Сорокомпания аз майдон берун мешавад. Ширинбеков ин лаҳзаҳо дар поёни ин дидор бозигари рақами 5 ки камтаҷриба аст ба майдон мебарад то тавассути чунин ҳунарнамоӣ дар ин гуна лаҳзаҳо касбияти худро бештар кунанду дар бозиҳои баъдӣ барои кӯмак кардан ба даста омода ҳам бошад. нимаи дуюм бо бартарии куллии дастаи Сорокомпания сипарӣ шуд. дар қисми дуюм онҳо 4 гол заданд, вале қисми аввал тавре гуфтем баробар 1-1 буд. ҳисоби ниҳоӣ бошад 5-1 ба фоидаи дастаи Сорокомпания аст. Идрисёров ва Жоржиньо Сантос нафароне буданд ки 2 голӣ заданд. Самандар Ризомов бошад ҳамчунин 1 голи дигарро ба ҳадаф расонд. голи ягонаи дастаи артиш аз сӯи Амирҷон Раҳимов зада шуд. бисёр спос мегӯем ки тӯлони муддат моро ҳамроҳӣ кардед. якҷо бо шумо бозии даври сеюми Суперлигаи футзали Тоҷикистонро бо иштироки дастаи Сорокомпания ва артиш аз шаҳри Душанбе тамошо кардем. ин дидор 5-1 ба фоидаи Сорокомпания ҷамъбаст шуд. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр.